мо заминҳои фонди давлати ҷангала дар назар гирем. нишондодҳои мо фақат дар ҳудуди ҳамин заминҳое ки шикоргоҳ ҳастанд ё заминҳои фонди давлати ҷангал. Саид Ҳайдар ҳастам, роҳбари ҷодии маркази тадқиқот журналистии Тоҷикистон. Муҳтарам раис, 93% ҳудудҳои маъмурии Тоҷикистонро кӯҳсорон ташкил медиҳад, ки аз он ҳамагӣ 7% аз заминҳои ҳамвору заминҳои кишӣ буда. Метавон гуфт, ки қариб аз замин қисми зиёди ҳамин ҳудудҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҳудудҳои ҳифзшавандае, ки бояд аз тарафи шумо ҳифз карда шавад ё нигоҳубин карда шавад, дохил мегардад. Оё ғасби замин аз тарафи шаҳрвандон дар ҳудудҳое ки ҳифзшаванда аст, яъне хоҷагиҳои ҷангал аст, ба қайд гирифта шудааст ва агар ба қайд гирифта шуда бошад, ин дар кадом мавзеъ? Махсусан ман мехостам мавзеъҳои Ромид, Варзоб ва дараи Алмосию Ширкента номбар мекардед, агар чунин ҳолатҳо бошад. Ва дуюм саволи ман оити ҳолати базаҳои моддии техникӣ. чунки бе базаи моддии техникӣ пешрафти дилхоҳ соҳа амри маҳол мебошад. имрӯз кишоварзони кишвар метавон гуфт, ки бо беҳтарин мошинолотҳои кишоварзӣ таъмин гардшаванд ва метавон дар сатҳи ҷаҳонӣ чунин мошинолот ворид карда шуда ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ барои омода шудааст. ва саволи охирони ман оиди маоши кам ва ҷалби мутахассисони ҷавон ба муассисаҳои ҷангалпарварӣ мебошад. чхеле ки ҳамон корманди шумо гуфтам 1295 нафар корманд, ин дар як ҳудуде ки басо калон аст бисёр кам аст. метавон дар тамоми ҳудудҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шуд, ки буриши ғайриқонунии ҷангал идома дорад. куҷоеша ки агар шумо гӯед ки не, мо исбот мекунем ки ҳаст. ин куҷое ки набошад, ин мардум кӯҳистон аст, мардум асоси бисёр мумкин як слои мардум, як гурӯҳи мардум зиндагиш аз ҳисоби талаву тороҷу буриши ғайриқонунии ҳамин ҷангалзор идома метавад. ин дар тарафи Ромид ҳам аст, Варзоб ҳам аст, Хуросон ҳам аст, дигар мавзеот Эсанбойд ҳам аст. оё кай пеши роҳи ин гирифта мешавад ва мутахассисони ҷавон оё ба ҳамин 1295 корманд мерасад ё не? ташаккур. сар кунем аз ҳолати мутахассисони ҷавон. дар ҳақиқат ғасби замин, ҳолати ғасби замин, ҳолати ғасби замин сар кунем. агар вобаста ба ғасби замин агар ба мақсади сохтмон бошад, заминҳои фонди давлати ҷангал чхел қайд карда, масусан дар хусуру аз маҳолҳои аҳолишин доранд. ҳолатҳои ғасби замин бо мақсади сохтмон қайд гирифта нашудааст, лекин ҳолатҳои худсарона истифода бурдани замин ҳамчун чарогоҳ, ҳолатҳои худсарона ҷамъоварӣ намудани неваҷот ва буриши ғайриқонунии ҷангал ба қайд гирифта шудан дар маълумотнома мухтасар гуфта шуда. вобаста ба мутахассисони ҷавон қайд кардем, ки дар назди базаи моддии техникӣ, дар ҳақиқат базаи моддии техникии хоҷагиҳои ҷангал ҳолати мушкилоти зиёд доранд оид ба таъмин ба воситаҳои техникӣ, лекин дар доираи лоиҳаҳо ҳамкорӣ баромонда шудааст. чхел ки қайд карда будем нишастҳои хабари гузашта, мо дар доираи лоиҳаи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии тавассути ҷангалпарварӣ устувор дар 4 хоҷагии ҷангали пилотӣ, муассисаи давлати хоҷагии ҷангали ноҳияи Фархор, муассисаи давлати хоҷагии ҷангали ноҳияи Ховалини, муассисаи давлати хоҷагии ҷангали вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияи Ванҷ амалӣ гардид. дар доираи ин лоиҳа ҳамин 4 хоҷагии ҷангал ба тамоми воситаҳои техникӣ, тракторҳои тасмачарх, дозерҳо, мошинаҳои боркаш ва кормандони соҳаи хоҷагии ҷангал, ҳифзи ҷангал бо лавозимоти корӣ таъмин карда шуданд. аз ҷиҳати корбарӣ ба ин самт аз ҷониби хоҷагии ҷангал ҷиҳати ҷалб намудани грантҳои хориҷӣ, барномаҳои хориҷӣ, лоиҳаҳо ба беҳтар намудани ҳолати базаи моддию техникии хоҷагиҳо корбарӣ шудааст. чхел қайд кардан лоиҳае ки бо ҷумҳурии Корея амалӣ карда мешавад дар ноҳияи шаҳри Туз ва ноҳияи Хуросон беҳтар кардани базаи моддии техникии ҳамин хоҷагиҳои ҷангал дар назар дошта шудааст. ман дастгириҳо корбарӣ кардам. вобаста ба мутахассисони ҷавон қайд кардем, ки аз соли 1998 инҷорим дар назди донишгоҳи аграрӣ факултети
ҷангалпарварӣ, кафедраи ҷангалпарварӣ фаъолият менамояд. солҳои охир мутахассисон, ҷамъи мутахассисон ба соҳа зиёдтар шуда истааст. Аз ҷумла дар дастгоҳи марказии агентӣ аз соли 2019 инҷониб 4 нафар мутахассиси ҷавон омада баъди хатми донишгоҳи мазкур омада дар дастгоҳи марказии агентӣ аз ҷумла дар раисияти хоҷагии ҷангал корбарӣ мекунанд. боз дар мо ҷиҳати ҷалби мутахассисон дар муассисаҳои давлати хоҷагии ҷангал дар навбод низ корбарӣ карда истодем. дар 12 сол аз соли 1998 инҷониб 22 сол 4 нафар. Не, ман ин ки ман мисол овардам ки ҳозир беҳтар шуда солҳои пеш аз ҷумла дар давоми 2 соли охир пешина ҳастанд мутахассисон. Давоми 2 солда 4 нафар гирифтем дастгоҳи марказида. Як ҳамкорӣ барои монданбоши. Муҳтарам Саиди Ҳайдар вақте ки савол додан оиди ғасби замин, вақте ки рӯзноманигор савол мекунад, чера байнобат бигирем ки ман факт рақам дорад. Дар ҳақиқат ҳолати ғабси замин дар заминҳои фонди озоди ҷангал ҳаст. Дар моҳи январи соли ҷорӣ аз тарафи прокуратураи генералии ҷумҳурии Тобукистон тибқи нақша ҳолати истифодабарии заминҳои фонди ҷангал мавриди таҳлилу баррасигу санҷиш қарор гирифт. дуруст мегӯям, дар мавзеъҳои номбар кардан, махсусан хоҷагии ҷангали қаратоқи шаҳри Турсунзода ҳолати ғасби замин мушоҳида карда шуд. хоб дар дараи Алмосӣ, хоб дар худи дараи Қаратоқ ҳолатҳое ки мисол дар заминҳои мо, дар заминҳои ғайри кишоварди мо, бемувофиқаи мо сохтмони Бӯстонсароё мушоҳида карда шуд. Ва инра муҳтарам пешҳои миллат ба маконоти дақлдор супоришам додам. баъди он нақша чорабинӣ кардан. Дар заминҳои мо ҳамин тафтиш 3 моҳ давом кард. дар тамоми хоҷагиҳои ҷангал саволшон ба мавридай ва дар ҷанбаси 3 моҳа бо иштироки худи кормандони ҳамин раёсати назорати истифодабарии замин, ҳама мо медонем, мо иштирок карданд ва мо ба масъулини соҳа на танҳо хоҷагиҳои ҷангали Ҳисору Қаратоқ, ин ҳолатҳо дар муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Туз буд, ғасби замин гуфтанд дар то ягон ҷой ваш қисохи ҳодиса шид бартараф мешавад. дар корхонаи воҳиди давлатии ниҳолпарварӣ восеъ буд, директори корхона бо фармоиши худ қидаи замин ҷудо карда гирифт. мутаассифона ки ин ҳамаи ира мо мебахшем дар тавозуни мо зиёда аз 4 миллиону 600 гектар замине мо назорат карда наметонем. ҳамин ҳолатҳо буданд. мо дар ҷаласаи 3 моҳа бо иштироки масъулини кормандони прокуратураи генералӣ баррасӣ кардем ва ба шахсоне ки ҳамин кора карда буданд парвандаи вай карданд ва ҷиҳати бартараф карданшон дастур супоришо доданд, вақт доданд. ин ҳолатҳо мутаассифона ҳаст. устоди муҳтарам бахшиш метавонанд шахсияте ки ба саволи ман ҷавоб дод хоҷагии ҷангали Соғда аз дурун даромада бинанд ча қадар мавзеъҳое ки ба худи хоҷагии ҷангал аз ҷумла гармхонаҳо ки мутааллиқ буд ва зиёда заминҳое ки боғи анор буду дигар мавзеъҳои ҳамин ёрирастони хоҷагии ҷангали вилояти Соғд пурра ғорат шудааст, фурӯхта шудааст бемувофиқа бо шумо ва қарори дафтари ҳукумати ҷумҳурӣ. ҳолон ки тамоми замин ва амволе ки хоҷагии ҷангал тааллуқ дорад бе қарори дафтари раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқи фурӯхтан, тасарруф кардан ҳуқуқ ҳеҷ кас надодааст ва надорад. савол дурастари ин ҳолатҳо дар худи сармасаи вилояти Хатон вуҷуд дорад. ҳаст вилояти Суғда ҳаст. махсусан майдони ғабз кардани ман ҳамун анорзо ҳаст. мардум ба хусарона бино иншооти вай кардан ин ҳолатҳо ҳаст.